Туф мекуна фақат. Сар мекунем, давай. Э, худмон чӣ кофтесем оли? Ма ҳамиҷа хар кофтесам, хар. Хар кофтесам, ҳеҷ нестем. Харо меган чанд таш мурдаю? Мурда? О. Не, оли бояд ҳамиҷо да бош шали рафтем ку, ҳаминё ку мирғи чирғай. Ака, чӣ кофтеси? Ҳаминҷа ман хар кофтестам, хар кофтестам, намедонам дар куҷо бошам. Ин ҳамин калетки хароа инамиохи. Э, ака, чӣ кардӣ? Ҳечи. Бо кор кестам. Мо ҳаминҷа хар кофтестем. Ҳаминҷа ҷои харо гуфтам? Ҳамин клетки хароя. Ҳамун харо чанд таш коронавирус гирифтан, мурдиян. Ҳамин ҷамаро овардан, хай студентам охи, рӯзашда 20 сомонӣ метан, хай ҳамин ҷама истим охи, аз зиндагиро пеш мебарем охи. Баъд нашуд питаниш чӣ хеле, брата, нашуд питаниш? Питани агар ма обед ваъда кардам, ки ҳамун ваъда ходоги бобогӣ меорам, то ҳоли рожда дорем. Фаҳмо, майли, хоб, ака. Барори кор. Раҳмат.